Сархати муҳимтарин хабарҳо: боздошти ду гумонбар дар қатли як модар ва се кӯдакаш дар Рӯдакӣ, ба корҷиёни тоҷик забони ҷопонӣ меомӯзанд ва дар Кӯлоб аз суръати пасти интернет шикоят доранд. Дуруд, бинандаҳои азиз, барномаи Навиди бомдодиро бо хабарҳо аз Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи Радиои Озодӣ дар Душанбе тақдим мекунем. Имрӯз 15 сентябр аст. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти ду гумонбар дар қатли як модар ва се фарзандаш дар деҳаи Дарёободи ҷамоати Зайнабободи ноҳияи Рӯдакӣ хабар дод. Ин ҳодиса рӯзи 5 сентябр рух дод ва боиси сару садо дар ҷомеа ва тарсу ҳароси сокинони маҳалла шуд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон 9 рӯз баъд аз ҳодиса эълон кард, ки дар пайи чораҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ду нафар бо номҳои АС ва СН бо гумони даст доштан дар ин куштор боздошт шудаанд. Ба иттилои Вазорати корҳои дохила, боздоштшудаҳо яке 32сола ва дуввумӣ 16сола мебошанд. Дар хабари Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар бораи шахсияти гумонбарон ва ангезаи ҳодиса омадааст, ки онҳо истиқоматкунандагони ҳамин деҳа буда, бо ҳадафи дуздӣ ва ғоратгарӣ ба ин хона ворид шудаанд ва ҳангоми огоҳ шудани соҳибхона онҳоро ваҳшиёна ба қатл мерасонанд. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, ки ин ду нафар аз қабл доғи судӣ доштаанд. Ба иттилои Вазорати корҳои дохилӣ, тафтишро додситонӣ пеш мебарад. Назари худи ин афрод ва наздиконашон ба ин иттиҳом маълум нест ва низ то кунун маълум нест, ки оё онҳо ба вакили дифоъ таъмин ҳастанд ё не. Мақомот мегӯянд, ки марги Шаъло Назароваи 45сола ҳамроҳ бо писар ва ду духтараш дар манзили истиқоматиашон рух додааст. Ба нақли ҳамсояҳо, ҷасади онҳоро баъди 2 рӯз пайдо кардаанд. Шавҳари зан, ки дар муҳоҷирати корӣ буд, баъди ҳодиса ба Тоҷикистон омадааст. Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар Тоҷикистон давраҳои омӯзишии забони ҷопониро баром мондааст. Ҳадаф аз ин иқдом таъмини шароит барои муҳоҷирати бехатар ва ҷойҳои кории беҳтар гуфта шудааст. Дар ин бора дафтари Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар Тоҷикистон рӯзи 13 сентябр хабар дода гуфтааст, давраҳои омӯзишӣ моҳи июл шурӯъ шудаанд. Ба иттилои ин созмон, як давраи омӯзишӣ аз 6 моҳ иборат буда, ин иқдом кори онҳоеро, ки мехоҳанд барои кор ба Ҷопон сафар кунанд, осон хоҳад кард. Дар доираи ин барнома ба хоҳишмандон забону фарҳанг ва вижагиҳои зиндагӣ дар Ҷопон омӯзонида мешавад. Ба гуфтаи мутахассисони Созмони ҷаҳонии муҳоҷират, ин иқдом раванди муҳоҷиратро амну роҳат хоҳад кард. Дар ҳамин ҳол хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон аз мулоқоти сафири Ҷопон бо масъулини ин ниҳод хабар додааст. Ин мулоқот рӯзи 12 сентябр баргузор шуда, дар он раванди муҳоҷирати меҳнатӣ, вазъи бехатарӣ ва ҳуқуқии шаҳрвандон дар хориҷи кишвар баррасӣ шудааст. Кейко Фуруда, сафири Ҷопон, дар ин мулоқот ба ҳамкориҳои беҳтар дар самти муҳоҷират изҳори умедворӣ кардааст. Мақомоти тоҷик солҳои ахир дар ҷустуҷӯи роҳҳои нав барои фиристодани муҳоҷирони корианд ва бештар аз талошҳо барои тағйири самти муҳоҷират, коҳиши пойбандӣ аз бозори кори Русия суҳбат мекунанд. Сабаб, ба гуфтаи коршиносон, афзоиши бозгашту ихроҷи муҳоҷирони зиёд аз Русия дар 2-3 соли ахир аст. Ҳоло корҷиён аз Тоҷикистон дар баробари Русия бештар ба Қазоқистон, Кореяи Ҷанубӣ, Бритониё ва баъзе аз кишварҳои арабӣ муҳоҷират мекунанд. Мавҷгирҳои интернет дар Кӯлоб рӯз ба рӯз зиёдтар мешаванд ва ширкатҳои мухобиротӣ мегӯянд, ки аз ҳамин роҳ суръати интернетро баланд ва хадамоташонро беҳтар мекунанд. Аммо мардум ҳамоно аз суръати пасти интернет, иртиботи телефонӣ шикоят доранд. Дар ин бора ҳамкорамон Маҳмудҷони Раҳматзода гузориш медиҳад. Ин мавҷгирҳо дар Кӯлоб рӯз ба рӯз зиёдтар мешаванд. Ширкатҳои мухобиротӣ мегӯянд, аз ҳамин роҳ суръати интернетро баланд ва хадамоташонро беҳтар мекунанд. Аммо ҳамоно мардум аз суръати пасти интернету иртиботҳои телефонӣ шикоят мекунанд. Бонкҳо, ки бе интернет корашон сахт мешавад, гоҳо бе интернет мемонанд. Сокинон ҳам гоҳо дар назди бонкоматҳо соатҳо интизорӣ мекашанд. Дар тамоми шаҳрҳо ноҳияҳо аст. Худи ҳамин шаҳри Кӯлоб боз агар бигирем, ҳамин ҳам мардуми ҳаминҷа зиндагӣ мекардагим. Боз ҳамин як моҳи ахир шуд, дигар интернет баъзе вақт 1 соат 2 соат тамоман нест, тамоман. Хеле ки ин васа як чизе ки тибқи талаботи фармони президент Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаракҳои ғайринақдӣ, яъне ки ҳар як вазорати идораҳоро дар фармон ҷаноби олӣ масъул кунонида буд, ки дар самти худ бояд корбарӣ пурра карда шавад. Масъулони ҷамоатҳо дар минтақаҳои дурдаст ба маркази Кӯлоб меоянд, то ба интернет васл шаванду ба ин ҷову он ҷо нома бифиристанд. Ба гуфтаи раиси ноҳияи Ҳамадонӣ, суръати пасти интернет як сабаби зиёд шудани корҳои раисони ҷамоат аст. Аз худи ҷамоатш бишина, ай кабинети раиси ҷамоат ё ки аз утоқкориш мисол ҳисоботҳоро чиз кунад, ҳаминро наметавонем кард. Ҳисоби паст будани мисол чизи интернет омада аз худи ноҳия мекунад. Рӯзи интихобот қариб аз ҳисоби набудани ҳамин чиз мо ҳамун барномаро дода натонистем. То ҳукумати ҷумҳуриро баромадем, баъд айкуло мутахассис роҳӣ кардан, омадан ва кардан, пайваст кардан, соз кардан, додан. Дар ноҳияи Фархор дар марз бо Афғонистон муштариён гоҳе ба мавҷи ширкатҳои ҳамсоя кишвар васл мешаванд. Дар ноҳия на танҳо интернеташон ба даст, балки дуруст суҳбат кардан наметавонанд. Раиси ноҳия дар 6 моҳ 3 бор ба ширкатҳо нома задааст. Онҳо гуфтанд, ки зиёд будани муштарӣ ва камбудии мавҷгирҳо сабаби пеш омадани мушкил мешавад. Ваъда доданд, ки ҳал мекунанд, аммо кай маълум нест. Дар ноҳияи Фархор 3 подстанция бошад, ӯ бояд 5 дига подстанция иловатан шинонданад. Як ячейки подстанция 50 нафар қӯйшудагӣ бошад, ӯ дар асл 200 нафар қӯйшудагӣ. Мақсад 3 маротиба, 4 маротиба загруженность калон. Ин маблағҳои иловагӣ мешавад, мо 2 дига подстанция ваъда мечаспонем, гуфтагӣ ваъда карагӣ. Шикояти раисони бархе аз шаҳру ноҳияҳо дар ҳолест, ки хадамоти алоқа аз сифати хубу ва арзон шудани қимати хадамот мегӯяд. Дар маркази Кӯлоб корҳо барои ислоҳи вазъ идома доштааст. Дар ҳамин боғ аю ҷой гуфтан бештар мардум ҷамъ мешавад, бо ҳамуҷа дастгоҳи махсус васл мекунем. Но худшонам аллакай медонанд, ки дар ҳамин самт ҳамин хел камбудиё доранд, ҳамин хел норасоиҳо ҳастанд. Мо иҷозат додем, ки дар боғи фарҳангӣ ҳамин дастгоҳи махсуси барое ки зиёд кардани қувваи интернета васл кунанд. Шикоят ва суръати пасти интернет ва қимату баландии он на танҳо дар Кӯлоб, балки дар тамоми вилояти Хатлон бештар аз 1 сол аст, ки шунида мешавад. Дар гузашта чунин шикоят фақат аз мардуми деҳоти дурдасти кӯҳистон шунида мешуд, аммо ҳоло аз шаҳру ноҳияҳо ҳам бештар мешавад ва на камтар. Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид рӯзи 12 сентябр пешнависи қатъномаеро, ки Фаронса ва Арабистони Саудӣ дар бораи ташкили кишвари Фаластин пешниҳод карда буданд, бо аксарияти оро қабул кард. Ин қатънома 7 саҳифае, ки эъломияи Ню-Йорк хонда шудааст, натиҷаи як нишасти байналмилалӣ дар Созмони Милали Муттаҳид дар моҳи июл бо мизбонии Арабистони Саудӣ ва Фаронса дар бораи муноқишаи чандсола миёни фаластиниҳо ва Исроил аст. Амрико ва Исроил аз ҳузур дар ин нишаст худдорӣ карда буданд. Дар нишасти Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар рӯзи 12 сентябр 142 кишвар аз ин пешниҳод пуштибонӣ карда, 10 кишвар раъи мухолиф додааст ва 12 кишвар аз рай додан худдорӣ намуданд. Ин райгирӣ пеш аз нишасти сарони кишварҳои ҷаҳон дар 22 сентябр дар ҳошияи иҷлоси Маҷмаи умумӣ баргузор шуд. Интизор меравад, Бритониё, Фаронса, Канада, Австралия ва Белгия ба таври расмӣ дар нишасти Маҷмаи умумии имсол кишвари Фаластинро ба расмият бишиносанд. Қатъномаи мавриди тасдиқи Маҷмаи умумӣ ҳамлаҳои Ҳамос ба Исроилро дар 7 октябри соли 2023 маҳкум кардааст. Ин қатънома ҳамчунин ҳамлаҳои Исроил алайҳи ғайринизомиён ва зерсохторҳои ғайринизомӣ дар Ғаза, муосира ва барқасдона ба миён овардани қаҳтиро маҳкум намудааст. Вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон гузоришҳо дар бораи бозпас додани чархболҳоеро, ки баъди суқути ҳукумати пешин дар Афғонистон ба ин кишвар оварда шуда буданд, рад кард. Расонаҳои Афғонистон ахиран гузориш доданд, ки мақомоти Ӯзбекистон мувофиқат карданд, ки 57 чархболи низомиро, ки дар моҳи августи соли 2021 аз Афғонистон бурда шуда буданд, ба ин кишвар бозгардонанд. Аҳрор Бурҳонов, сухангӯи Вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон, дар суҳбат бо расонаҳои ин кишвар, аз ҷумла газета Уз, гузориши расонаҳои Афғонистон дар бораи мувофиқати ин кишвар бо бозгардонидани 57 чархболи низомӣ ба Афғонистонро рад кардааст. Қаблан Кабул Таймс ба нақл аз Забиҳулло Муҷоҳид, сухангӯи ҳукумати Толибон, навишта буд, ки Тошканд ба баргардонидани чархболҳо ба Афғонистон мувофиқат кардааст. Ҳукумати Толибон борҳо аз Тоҷикистон ва Ӯзбекистон талаб намудааст, ки ҳавопаймоҳоро ба Кобул бидиҳанд, аммо ду кишвар ин талабро нодида гирифтанд. Мақомдорони амрикоӣ борҳо гуфтанд, ки чархболҳо моли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳастанд ва ин кишвар тасмим мегирад, ки онҳоро ба кӣ бидиҳад. Вазири корҳои хориҷии ҳукумати Толибон Амирхон Муттақӣ рӯзи 11 сентябр дар нишасте бо дипломатҳои хориҷӣ ва ниҳодҳои байналмилалӣ дар Кобул бори дигар аз Ӯзбекистон ва Тоҷикистон хост, ки таҷҳизотро ба Афғонистон баргардонанд. Ба иттилои Вазорати дифои Амрико, дар пайи суқути ҳукумати пешини Афғонистон 46 ҳавопаймо ба Ӯзбекистон ва 18 тои дигар ба Тоҷикистон парвоз карданд. Бахши як рӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода омода кардааст, ки таҳаввулоти муҳимтарини таърихро дар рӯзи 15 сентябр фаро мегирад. Дар авҷи ишғолгариҳои қаламрави Осиёи Миёна аз ҷониби Русияи подшоҳӣ 15 сентябри соли 1878 экспедитсияи донишмандони ҷуғрофиёшиноси рус пиряхеро дар Помир ифтитоҳ карданд, ки номашро ба номи муҳаққиқи Помир Алексей Федченко гузоштанд. Ин бузургтарин пирях дар Тоҷикистон буда, дарозиаш беш аз 75 километр аст. Мақомоти тоҷик солҳои охир аз обшавии пиряхҳои Тоҷикистон бар асари гармоиши иқлим изҳори нигаронӣ мекунанд ва мегӯянд, дар 70-80 соли охир ҳаҷми пиряхи Федченко 15 километри мукааб ихтисор шудааст. 15 сентябри соли 2014 Вазорати адлияи Қибрис хабар дод, ки дар миёни садҳо ширкатҳои хориҷӣ дар ин қаламрави озод аз андоз 30 ширкати шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам сабт шудааст. Қибрис яке аз давлатҳои ҷалбкунандаи пулҳои калони сарватмандони ҷаҳон мебошад, ки ба хотири фирор аз андозсупорӣ ширкати худро дар ин минтақаи офшор сабти ном мекунанд. Бовар меравад, ки аксари ширкатҳои офшории тоҷикистонӣ марбут ба афроди бонуфуз ва наздик ба ҳукумат мебошанд. 15 сентябри соли 1959 зодрӯзи филмсози тоҷик Сафарбек Солиҳев аст, ки соли 2021 яке аз даҳҳо қурбониёни коронавирус дар Тоҷикистон шуд. Муаллифи филмҳои ҳуҷҷатӣ зиндагиву корномаи чандин шахсияти баруманди фарҳангу давлати Тоҷикистонро зинда кардааст, ки охиринаш Нисор ном дошт. Субҳи имрӯз дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон 1000 рубли русӣ 113 сомонӣ арзиш дорад. 100 доллари амрикоӣ бошад ба 937-945 сомонӣ баробар аст. Қурби расмии Бонки миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. Бинандагони азиз, муҳлати ҷудошуда барои барномаи Навид ба анҷом расид. Хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ бо нишони ozodi.org ва Озодӣ Моби пайдо кунед. Худо нигаҳдоратон.